салом дӯстон, айни замон дар назди театри ҷавонон қарор дорем. ноҳияи фирдавсӣ, аз ин тараф цирк, дар ин ҷо бошад худи театри ҷавонон ва аз ин тараф Султони Кабир ва роҳу ба сӯи 46-ум микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре баъд гап мезанем, рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Аз ин тараф бошад чораҳаи Ҷалҷам ва Якум Советский ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз тарафи Якачинорам роҳ дорад. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. Сарҳадаш ман ҳамин то ман ҳамин дарвозаи калута дӯстони азиз, то охири ман ҳамин деволи сафед. Ҳамаи ҳамин ҳавлии фурӯши имрӯзамон мебошад дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Нарзибековда ҷойгир аст. Яъне минтақаи Якачинор. То ҳавлия ҳамараҳо асфальт кардаги дӯстони азиз, канализатсия дорад, бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони гиромӣ ва дар наздикии ҳавлӣ ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳову бозорчаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Аз ҷиҳати инфраструктура агар гирем, минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз. Ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Ҳавлии фурӯши имрӯзамон қариб 2 сотих замин мебошад дӯстони азиз. 2 бино дорад. Ин бинои асосӣ. Дар ин бино 4 дархона ҳаст дӯстони азиз ва дар ман ҳаминҷо чӣ хеле ки мебинед боз тақхона аст. Дар ин тақхона метавонед ба ҳазор чизҳои лозимиятонро нигоҳ доред. ва дар ин ҷо бошад бинои иловагӣ. Дар ин бино ман ҳамин ошхона мебошад дӯстони гиромӣ ва ин ҳоҷатхонаву ҳаммом. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем аз даруни бино, баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед як ҷои мешиштагии тобистона, ҳамчун як веранд метавонед қабул кунед, ҳамчун табчан. Марҳамат дӯстони азиз, даруни бино. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед 4 ҳуҷраи истихоматӣ аст. Якум ҳуҷраи истихоматӣ дӯстони азиз. Дар ин ҷо бошад дуюм, сеюм ҳуҷра ва охирон яъне 4-ум ҳуҷраи истихоматӣ. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, хона бо барқ ва об таъмин мебошад дӯстони азиз. сеюм ҳуҷра. ва ин бошад охирон яъне 4-ум ҳуҷраи истихоматӣ. сабти даруни бино ба анҷом расид дӯстони азиз. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, дар ин ҷо ошхона мебошаду ҳоҷатхонаву ҳаммом омада аз пешӣ мебинед дӯстони азиз. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи ҳавлӣ бошад 700 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.